دوستان عزیز چخیلی که میبینید شکر خدا کار بهترین است. زکاس‌ها خیلی زیاد شد از همه شهرها. ما در اینجا امروز دو تا آیسکریم زکاس داریم. یک تا 5 تا قریب A50 است، A30 هست. من این ردمی نوت 8 هست. دو تا دیگه در اینجا، یک تا در اینجا ناوشنیک‌ها هستند. بعد ردمی نوت 7 قریب 10 دونه است. چخیلی که میبینید ما همین تلفن‌های منم خیلی در коробка زده. در اینجا چخیلی دیده ایستادید با Московский область, Егоровск равон карда истодаем. Инаш бошад Свердловский область, инҷо бошад Краснодарский край, инҷо бошад Якутия, Саха. Ина телефонҳоро инамитар упаковка карда равон мекунем. Нам хеле аз стекло мемонем. Пузирна клеёнка бад кати маҳкам карда. Ва ин кардонҳое ки дар инҷо шумо мебинед, аз ҳамин кардонҳо мо ҳамин коробкаҳоро тайёр карда бордиҷон тайёр карда аст. ман ҳамин инамитар ҷо мекунем. Компютери худмон кати ина печат мекунем. Ин Санкт Петербург будааст. бо инами скотчо маҳкам мекунем, скотчои почта. Нам хел телефон бе ягон проблема рафта мерасад. Иншоалло дастон бар. наушникҳо ҳам ҳастанд. ман наушникҳоро ҳамин равон мекунем, бе ташвиш мегирин. хоб дӯстои азиз, рақамҳое ки мебинед ҳатман занг занед, ба тамоми кунҷу канори Россия равон мекунем бе ташвиш. салом дӯстон, бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. зарядмонии телефон ин кори ҳамарӯзаи мо ба ҳисоб меравад. оё зарур аст ҳар дафъа пас аз пур шудани заряди телефон мо бояд зарядникро аз свет ҷудо кунем, ё ин ки дар ҷояш монем ҳам ҳеҷ гап надорад? пас аз тамошои видео ҳатман ба ин савол ҷавоб хоҳед гирифт. дар деҳаи бостоеби вилояти Алматои Қазоқистон рӯзи 29 сентябр як духтареки 14-сола аз таркиши телефон ҷон дод. ӯ телефонро шабонгаҳ дар назди кати хобаш ба заряд гузошт. ба ин монанд ҳодисаи дигаре якчанд моҳ пеш рух дода буд дар шаҳри Шимкент. ҷавони 23-солае пас аз пур шудани заряди телефон хост телефонро аз қувваи барқ ҷудо кунад ва ногаҳон қувваи барқ ӯро зад ва ӯ низ ҳалок шуд. сабаб дар чӣ буд? агар моро то охир ҳамроҳӣ кунед, албатта аз сабаб ва ба ин саволҳо низ ҷавоб хоҳед гирифт. хай биёед гапро дароз намекунему, пас аз як реклами кӯтоҳакак видеоро оғоз мекунем. рафтем. акай наврӯз. как раз реклама дорам. ино камтар саросема фурошам омадагӣ борборкунӣ оғоз кардан. агар бор дошта бошед, марҳамат ба ин рақамҳо занг занед. ҳатман бори шуморо соҳ саломат бурда мерасонам. худо хоҳад. акай муидин. как раз реклама дорам, ози сиёмка ба. гап нест майлаш. пул метиҳад намемонад нафас кашидӣ. агар ба сарҳади Қазоқистон рафтани бошед, марҳамат ба ҳамин акаи Муҳиддин занг зада рафта биёед. шуморо худо хоҳад соҳ саломат ба сарҳади Қазоқистон бурда меоранд. хуб дӯстони азиз, мегузарем ба қисми асосии видео. оё мумкин аст ки зарядники телефонро пас аз пур шудани телефон аз қувваи барқ ҷудо накунем? оидин мардум се фикр дорам. гурӯҳи якум мегӯянд ки барои бехатарӣ бояд аз қувваи барқ ҷудо кард, чунки сабаби сӯхтор ва ҳодисаҳои нохуш гаштанаш мумкин аст. дуюм гурӯҳ иддао доранд ки барои эконом шудани қувваи барқ ҳатман ҷудо кунед. гурӯҳи сеюм мегӯянд ки ҳамеша гузоштани зарядники телефон дар свет, яъне сабаби вайрон шудани зарядник мегардад. акнун биёед як таҳлил карда мебинем. якум, бехатарӣ. зарядникҳои ҳозиразамон дорои хусусиятҳои худидоракунӣ аст. ба блокпитани зарядник аҳамият диҳед ки дар он бояд чунин нишонаи дуққабатаи чоркунҷа бошад. ин ба маънои бо ду қабат изолизатсия муҷаҳҳаз шудааст. агар дар зарядник чунин нишона набошад, ҳеҷ гоҳ харидорӣ накунед, ки чунин зарядник сабаби ҳодисаҳои нохуш ва таркиданаш мумкин аст. ҳодисаҳое ки дар боло зикр кардам, сабаби ҳамаи инҳо, яъне ин зарядники пастсифат буд. таъкид, зарядникҳои пастсифатро ҳаргиз истифода набаред. аввалан аз пасту баландшавии қувваи барқ, яъне перепад защита надорад. кафиданаш мумкин аст, ё ин ки қувваи барқро аз худ гузаронда телефонро тарконданаш низ имкон дорад. мисли ҳодисаҳое ки дар Қазоқистон рух дод. дар зарядникҳо агар аҳамият диҳед,
аз 100 то 240 волт бояд бардошт кунад. ба зарядникҳое ки чунин навиштаҷот надорад хатар бештар аст. ҳар ҳолат гарм ё таркиданаш мумкин аст. агар зарядники телефони шумо оригинал бошаду дар ҷое ки зиндагӣ мекунед ограничени свет набошад, зарядникро муддати дароз метавонед аз қои барқ ҷудо накунед. барои дилпурӣ пас аз ним ё 1 соат як бор зарядникро бинед. агар гарм набошад нотарсида дар свет монед, ҳеҷ гап нест. вале кунҷкобии кӯдаконро фаромӯш накунед. агар дар хона кӯдак бошад ҳатман ҷудо карда монед. инчунин ҳангоми раъду барқ зарядникро ҳатман аз свет ҷудо кунед, чунки сабаби ҳодисаҳои нохуш гаштанаш мумкин аст. дуюм, эконом. ба ҳама маълум аст ки зарядникҳо қувваи барқро мехӯрад, вале то он дараҷаи кам мехӯрад ки мо ҳисоб карда баромадем, агар зарядникро 24 соат дар свет гузорем, 1 моҳ ба 1 рубл мехӯрад. ин дар Русия ва дар Тоҷикистон бошад ҳамагӣ 7.5 дирҳам дар 1 моҳ ва мо ҳисоб карда баромадем ки дар 1 сол 90 дирҳам мехӯрдааст. агар ин ҳисоб барои шумо ташвишовар бошад, зарядникро ҳатман аз свет ҷудо карда монед. сеюм, баъзеҳо фикр доранд ки муддати дурудароз дар қувваи барқ гузоштани яъне зарядник истифодаи зарядникро яъне зуд тамом мекунад. дӯстон азиз, шуморо хурсанд мекунам ки ҳоло зарядникҳои оригинал муҳлати истифодаашон аз 50 то 100 ҳазор соат мебошад, ки инро ба сол ҳисоб кунем тахминан аз 5.5 то 11.5 сол мешавад. дар ин муддат шояд шумо 4-5 телефон иваз кунед. дӯстон азиз, дар охир гуфтаниам ки зарядникҳо бояд ба мо хизмат кард, на ин ки мо ҳамеша аз қафои онҳо гардем. ин буд якчанд маълумоте ки пешниҳоди шумо сохтем. видеоро ба дӯстони худ фиристед то онҳо низ огаҳ гарданд. ба канал обуна шавед ва лайкро ҳам фаромӯш накунед. хайр. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, шукри худо кор беҳтарин аст. заказҳо хеле зиёд шуд аз ҳама шаҳрҳо. мана дар инҷа имрӯз 2 та хайскрин заказ дорем. якта 5 та қариб A50 аст, A30 ҳаст. мана ин Redmi Note 8 ҳаст, 2 та дига дар инҷо, якта дар инҷо. наушникҳо ҳастанд. баъд Redmi Note 7 қариб 10 дона аст. чӣ хеле ки мебинед, мо амин телефонҳоя манам хел дар коробка зада дар инҷо чӣ хеле дида истодаед, ба Московский область, Егоровск равон карда истодаем. инаш бошад Свердловский область, инҷо бошад Краснодарский край, инҷо бошад Якутия, Саха республика, инаш Краснодарский край. хулоса ҳамин хел телефонҳоя пур карда равон кардастем. ин коробкаи калонаш бошад. бачаҳо аз як завод Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 8, 7 ҳамин хел 156 телефон якҷоя хариданд. ина телефонҳоро инамитар упаковка карда равон мекунем. нам хеле аз стекло мемонем. пузирна клёнка бад кати маҳкам карда ин коробкаро ҷо мекунем. инамитар ҷо мекунем. компютери худмон кати ина печат мекунем. ин Санкт Петербург будааст. бо инами скотчо маҳкам мекунем, скотчои почта. нам хел телефон бе ягон проблема рафта мерасад. иншоалло дастон бар. ҳамин коробкаҳо мисли ҳамин анамино скотч мешавад. ҳамин хел первый классу обычный ҳар хел равон мекунем. да мо инҷа ноутбук дорем, худамон онлайн пули почта ҳаминҷа месупорем, онлайн заполнят мекунем ҳамаша. ван инҷа ба навистагӣ ки онлайн оплачена. ва ин кардонҳое ки дар инҷо шумо мебинед, аз ҳамин кардонҳо мо ҳамин коробкаҳоро тайёр карда, бордиҷон тайёр карда истаст. ман ҳамин хел тайёр карда телефонҳоя дар дохилаш монда бо плёнкаи пузирчати печонида ба шумо равон мекунем. ман ҳамин хел коробкача тайёр мешавад. хуб, ина ин 2 та Redmi Note 8ро бояд имрӯз стекло зада равон кунем. баъзи бачаҳо хоҳиш мекунанд ки кушода стекло занед. ин телефонро бояд мо имрӯз стекло занем, баъдан равон кунем. баъзе бачаҳо хоҳиш карданд. ин Redmi Note 8 кабуд буд. инаш ҳам ина 2 та дигараша коробкаи накшода равон мекунем. касе ки хоҳиш мекунад хай мегирем. дӯстони азиз, телефонча Note 8 телефончаҳои ба зеб марҳамат кунед, ҳама харидисиян. дур дароз шуд. дӯстони азиз, видео
شما занг занед. Наушникҳо ҳам ҳастанд. Мана наушникҳоро ҳам равон мекунем. Бе ташвиш мегирем. خب دوستای عزیز رقم‌هایی که می‌بینید حتما زنگ زنید. با تمامی کنج و کنار روسیه روان می‌کنیم. بی تشویش.